мо ба рушди ҳамкориҳои фаромарзӣ дар соҳаи об аҳамияти хоса медиҳем. ҷиҳати таҳкими мебаъдаи эътимод, шарикӣ ва муколамаи созанда дар Осиёи марказӣ оид ба ҳалли масъалаҳои муҳими об ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳем. Тоҷикистон ба фонди байналмилалии наҷоти баҳри Арал ҳамчун платформаи мусоиди минтақавӣ барои баррасӣ ва ҳалли маҷмӯи масъалаҳои об ба хотири рушди устувор менигарад. бо дар назардошти мушкилоти муосир ва ниёзҳои кишварҳои минтақа, мо ҷонибдори такмили сохтори ин фонд ва дар чорчуби он таъсис додани комиссияи байнидавлатии энергетикӣ барои Осиёи марказӣ аст. ин комиссия метавонад ҳамчун як абзори муҳими таҳкими ҳамкории минтақавӣ ва таъмини рушди устувори ҳавзаи баҳри Арал хизмат намояд.